Ассалому алейкум, бинандагон мухтарам. Имрӯз 21 март дар Москва яке аз конференсияҳои международии байналмилалӣ шуда истодааст. 20 ва 21 март мо дар инҷа конференсияда иштирок на фақат иштирок кардем, балки дар инҷа дар конференсия доклад хондем, яъне как спикер, как лекция хондем. Ҳамин чизе ки дар таҷриба дар мобайни 10 сол чизе ки мо худумонда гирифтем ва ҳамин касалиҳоро яъне доклад кардем ки чӣ хел фоида дорад, кадом методикаи оператсия чӣ кор кардем. Дар бораи ҳамин дар ҳамин международный конференсия выступат кардем. Якум рӯз 20 марта дина якум выступление буд ва дар бораи тест тамом кардан. Агар тест тамом кардан аз ҳама вазбин тарин диагнозишда чӣ кор кардан дар кор аст. Ҳамон вақта мо дар бораи дута клинический случай, дута касале ки ҳастанд, ягон ҳеҷ ёрдам надодаги фаллопротезированная операция карда ва пенильный имплант монда ва ба ёрдам додем. Ва имрӯз дуюмги рӯз шуд инҷада лигаментотомия, яъне сета методикае ки мо дар мобайни 5 сол 283 беморро операция кардагием ва ҳамин операцияро дар бораи ҳамин чӣ хел беморро ба фоида дод. Дар ҳамин бора мо на фақат пеши касалхо, балки дар пеши ҳамкасбонмон. Албатта одам камтар волноваться мекунад, фикр мекунад, барое ки пеши шумо ҳозир касал нест, иҷада академику, доктора меднаук, доцент, профессоро. Албатта пеши воида одам камтар фикр мекунад, камтар эмоция ҳаста. Ва баъди ҳамин лекция омадан бисёр ҳамкасбон да дигаро гуфтанд ки нағз шуд, номеротуна тед пеши шумо омада ҳамина ёд гирем, касалро роӣ кунем. Ман алҳамдулилла хурсанд шудем, албатта раҳмати Аллоҳ аст. Ва ман ин хел чизора на фақат ҳамин выступлениеро аз номи худам, балки аз номи ватани ман Тоҷикистон выступать дорам. Дар инҷа на фақат шаъну шарафи як худам, балки шаъну шарафи ватанама пеш бурда истодам. Ман барои мин хурсандам ки ҳамин духтурое ки тоҷик дар ҳаминҷа расида хондагӣ, ҳаминҷада як обосноватсия шуда, ҳам хели конференсияда агар бисёртар мо бошем, дар бораи мо фикр фақат намегӯянд ки тоҷико тадбиркор ҳастанд, дар бозор бизнес мекунанд ё ки дигар чизо. Мегӯянд ки духтуро дар дуруни тоҷико ҳам духтурое ки ҳамин хеле ки ҳастанд, на фақат вай кор мекунад дасташ хади, балки дар конференсияҳои байналмилалӣ выступат мекунад, доклад мехонад ва дигаронро меомӯзад. Албатта ин чизи нағз аст. Барои мин бинандагон муҳтарам ба ҳамкасбон муроҷиат дорам ки агар шумода ҳам хеле интересный случай бошад, дар таҷрибаи калон доштагӣ бошед, албатта биёед ҳам хеле конференсияда обязательно иштирок кунед как участник ё ки как спикер. Агар шумо ёрдам дар кор бошад, марҳамат, мода биёед, мо шумо ёрдам медиҳем, чӣ хел участвовать кардан ҳамкасбонма, ё ки набошад вообще чӣ хел ёрдам медиҳем ки чӣ хел оператсияро даш кардан. Мана имрӯз чанда бародари тоҷик омадан ҳамҷада мехондааст, гуфтааст, мегӯяд ки чӣ хел биёем мастер класс гузарем. Ман гуфтам шумо ординаторем, биёед ҳам хеле меомӯзем, барое ки ин барои ҳамамон фоидаи барои касалҳо фоидаманд, ки мо ба савоб мегирем. Бинандагони муҳтарам, ҳамин хел навигароро агар нагузаронем гӯяд, ба мо обязательно подписаться кунед, обуна шавед, комментария нависед ва фикри худатона нависта монед ки духтуро бояд фақат практика кунадми ё ки ҳам хели выступлениям, яъне конференсияда ҳам иштирокчӣ, ҳам докладчик шуда карданаш соз кадомаш барои шумо нағзай, дар бораи ҳамин дар комментария нависед. Саломат бошед.